Саволи ман тоқадасум нест. Нави КМС ки я ҳаёт хайб да. Ҳамин чиз қатъи ман изо намекашам пеш мухлисим бубинам. Я батлда уже минус қатъи соперники манам садқаш бишам, сергуноҳа ка. Одаме ки дар пеши ман 1001 гиз ё чи хӯрдага. Фахира медонам, унҷа чӣ кор мекунам. Барои она хунам шавомад поли шиш навис. Ки додар ҳамҷа кори ту хато буд, айби ту нест. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равған, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Бародарои азиз, ҳама каса умедворам, ки созен, хубен. Худованд ҳама вақт соз бошен, барори кортонта. Ва ба батли нави КМСра уже 3-4 рӯз мондак, 5 рӯз мондай. Омадем пеши Навик, файроҷ кардем, рафтем айхонашон, хидмо гирифтем, овардемаш. Ҳозир қатиш чақчақ мекунем, ай ҳолаш пурсон мешем, чӣ кор кесай, чӣ кору бордай. Салом алейкум, Наврӯзҷон, хуш омадӣ. Ғаму додем, бахшиш як бор дигар. Ака, батл доштӣ, бароям мегӯм, ки ғам. Ғам додиста. Зум бишлягим қатъиян батло. Барои чӣ муддати чанд кашид, ки ту хапи баъди ҳамун конкурс, баъди ҳамун вызова қабул кардан, батл хулоса ташкил шидан, ту хапи вообще? Треки бибурӣ, ки беста. Чӣ хел як? Треке бибурӣ, ки беста дига. Не, мақсад ма давраеро, ки бояд битқапиро бигирем, текстнависиро бигирем, гузашт. Як время омага, мо бояд як чизе бибурем, ки беста. Беста. Ма рафта ду се треки партому барои 40-50 ҳазор просмотр, мисол, барои Мақсад наве, ки хит мехонда, ки пеш чиз мекард, бо ҳам хеле. Ҳар кас ҳар фикр дора. И вариантам хуб то что сумпун кор мекунӣ, зиндагӣ пеш мерава, ништяк. Яке бо и вариантеш, ки Саволи ман нест. Мантиқаш и буд, ки нави КМС ки я ҳаёт хайб да, я ҳаёт шумиха мекуна, ягон кор мекуна, бо темболи батл дорад 10 октябрда, ҳичи нест. Мешавад. Ман ҳамеша мегӯм, чӣ бай хеле. Дуруси қитқо майбай тавпав исуса. Нами рӯз ба худомам хеле асостар шудам. Пага мумкин ё рӯзи дигар сар мешавам, ки даъват ба батл. Нави КМС, тайёриё чӣ хела? Уже ту 10 нақати рекл батл дорӣ, ту тайёрӣ дидӣ, сахт дидӣ, сус дидӣ ё ки чӣ хела в общем да? Соза зура диди, ози акам и қакша, и қакша диди, ба фикр маъқулу чид. Зура ман меҳнат кардам, чизе айдистим омад кардам дар умиамо. Зура бад нест, хеле дар маъқула. Мисол, ҳамин чиз қатъи ман изо намекашам пеш мухлисим бубинам. Фаҳмо. Ин қадар мухлисе, ки гуфтанд, ки мо мухлисои тем Навик не, ки вақтҳои охир ту баромади сис кардесай, чота ҳамво да ягон чизи зур меёри, карад, ки бо ябора шавқманд шаванд. Батлда батлда уже минус қатъия навигарӣ медроя. Ҳоз дар мошин ман гӯш кардам, қатиш омадам, хондак минуза, маладе, зур хонд, минуза зур тайёр кардай. Соперники манам садқаш бишам, сергуноҳа ка. Хеле яка сергуноҳ. Мегам, не, мана интересно, ҳамин одам мара чӣ мегам, мега ку гап мара гап дунё да буд чида боша. Ҳар гала гапай, миллион миллион гапай ҷавоб. Фаҳмо, рекл гуфт, ки ман да чӣ мегуфта бошам, ин ман да интересния, якам хеле гуфта буд. Хеле ки Как будто ту, мисол, ака ягон Ман хеле қабул кардагим, ки, мисол, и одам мега, ки ман ягон айб гуноҳ надорам, ман ҳамин одам гап намеёва бизанам. Одаме ки дар пеши ман 1001 гиз ё чи хӯрдага. Оли хеле одамо гапҳои овардагишане. Бо гап овардаги. Чашми ман товба кардам. Ҳамин одаме, ки медона гап кор дурӯғ айна, ки яуна дурӯғу оқи падар мега, кие ӯ? Ига батлда нест. Фаҳмидам, фаҳмидам. Хеле одамо бояд вақтчуна бифаҳманд, ки киян дар ҳаёт, ҳеҷ вақт рол бозӣ накунанд, ҳеҷ вақт нагӯянд, ки ма зур, ма гарини, ма поку бегуноҳ. Барои ки хеле ҳар рӯз не, ҳар рӯз я нави, ки беақл пайдо мешавад, вызовтонро қабул мекунам. Навика, ман чӣ хеле ки мешиносам, мақсад шоу да зура, шоумен бигем, ҳамин одама шоу да зура. Что мисол гап, як коро хеле хап намеса, як ягон кор мекунам, ман хеле ажда дорум, рости гап. Не ки намедонам ту чӣ мекунӣ, ба худо, оли оли ман намедонам чӣ мекунам. Ман версус пешшоу гӯш накардам, ба худо. Ана саволи дига: Шахер вызови Далершоро қабул кард ва батл доранд 31-уми октябрда. Шахер қай Далершо батл дорад, чӣ мегӯям масъалада? Батл бизанам. Чӣ хеле мешава мнение қати ҳамчун батлер? Зури бад мешава. Зур мешава ай тарафи ҳардуш? Ай тарафи ҳардуш ак намедонам, Шахера медонам, уже чӣ кор мекунад. Уже ягон Уже медонам, чӣ кор мекунад Шахер. Барои она шавомад полишиш навист. Амуша. Нависти хеле. Не. Навист, не. Уже тайёрира дид. Сози бад. Барои чӣ ту қати Далершо ҷанг кардӣ? Охи, бисёри бад гап мезанам, нака. Ман ӯра гуфтам, Далер, ту майдаи пацани. Ман валлоҳи қасам. Ҳурмат када гап зан, гуфтам. Акай доди худорам гуфта. Унам ҳодисаи шид гузашт ку, мисол, унаҷа ман ҳеч карда нами ёгенда уже гап расид ку, уже слишком бад дур рафти. Охи, ки хона гуфти, о бо байнда отрицать кардӣ, ки баъзеш зада хил надорам. Вақте открыто нагла номи вода ойра, ки мо ака гуфта калоншон шудем, уже через чури баъд мегзаронанд. Ина хай, допустим, чун соперники мо бидонанд, допустим, ам буда ку пуст катмо калаҷан кунанд, ки мисол вақте ай хат. Калонтаро. Не, и хел гирем, аз ҷиҳати мисол дар даруни реп майли, не ки уже ғайри реп, мисол, сини сол иҷа гарани рол мебоза, ҳурмат кунед калонтарора. Ина нахелиш додара, як бор мефаҳмониш, ки додара, инҷа кори ту хато буд, айби ту нест, о айби ту нест, айби сини солта, инам паняткаета, ки ту ҳам қа мефаҳми ҳамин кора, туғри фаҳмида кадаиш доф дигар нака, нотуғри ҳамин кор мефаҳмидагиш мефаҳмам, як хеша любовь мефаҳмони, ҳақорат мекунӣ рӯи роз, любовь о ҳамун маймунгариш бояд маҷбур ягон кунӣ, ягон батл бигзара, 15 сутка ягон мерем. Рости гап, айтаам, хеле ажар надоштам, амрӯзам хеле ҷанг кардӣ, мисол. Дина бесак. Бисёр ёдамо. Гап бисёр, бахшиш, як дақиқа. Ҳабиба савол метан, ҳам интервю шама дина шав тамошо кардам, ҳамин масъала да мегамш, мегам, ман мусулмонам, хуб нест ҷанги ҷанҷоли корҳои зиёдтӣ, леки чун мегам, ман мекунам ҳамин кора, хубӣ надорам, мегам, ҳамин корро ман мекунам, мисол, иногда кардан дар қина, мегам, ҳама вақт яхе зиндагӣ кардан қина, яхе рафтан мегири, ама любой уже нақчиқош пайдо шидан мегира, оста оста нақчиқо искра мешава, алов мешава, маҷбур ягон сатил об бирези. Да батл қати Рекл ягон кас дигара мерасӣ? Не, оли бе, не. Не? Не. Ҳақорат дорӣ? Ҳақорат тозашон кардам. Нест, значит, Рекл, Рек қалма гап задам, надора ҳақорат, молодец, зур уже. Ҳақоратҳои хеле фишка қатъан. Студио маълум фаҳмо, хеле чӣ қатъи. Ҷои ҳақорат ам на, ман товуш мекунам. Метавони, хай, ака учен накаде, ози уже 3-4 рӯз монда, ту бояд ягон чор мисраакта. Палёни мешава. Чор мисраакта айрек мегирим интервю. Ҳозир урам занг задам, гуфт дар ФТЖ, ҳозир мерам, бо аю интервю мегирам. Хеле бидам унҷа, шака Алиҷон, бе, илтимос, мара батл на, он қатъи ге кӯна хов да оно да честной хафа мекуни, ака ба қувватоша биё, родной. Ду мисра. Ай чиз ягон ку вообще так ге кӯна хов да честной гуфтемиша. Мақсад чӣ кунен, зура, хай, ё хеле гапҳо ҳаст любой батлда, не ки хоҳиш мекунем бе ҳақорат, бе ягон гапча, барое ки уҷа пацанакҳо тамошо мекунанд, мумкин духтаро тамошо кунанд, мумкин одамои калон тамошо кунанд, ни то неприятно. Хай, бародаро, рӯзи 10-м. Ждония тир танкама тайёра, фармона интизорем. Ҳа, нашод нархи батл нагуфтам. Соаташ, соат чанд? Соаташ соати 4, соати 4 мешава, бародаро. Руфта мешава. Узделашон батл доран, соати чанда? Баъди акай додихто ман дина қадиш будум, гап задам, соати 3 гуфт, максимум буд мешава батли мо. Значит, соати 4 химон сар мекунем, як соат вора мебурем, ҳамара буд мекунем, ба айнол одамора медорем. 50 сомон нархи билет, як нафар ҳамун рӯз меояй, ҳамун даҳани дар 50 сум мети, медрои, бародар. Амира ака ҷон, бахшишам, батлои ма бисёрш 50 сумай, мухлисот доштагиш медроя. Медроя, не ки баъзеш бо пишти дард ҳама мемонанд, 30 сум бидроем, 25 сум бидроем ё 40 сум бидроем. Ҳамира биё, чиш накунем, ҳамун рӯз баъд бо скидка дровак нашава. Агар илоҷ боша, агар ҳамин кора када битонӣ, барои тамошобин, барои мухлис 30 суми стабил наябуд. Мо батли 30 сума бия, мухлис культурно бидроя, барои ки ман минимум боварӣ дорам, ки аз 150 одам зиёд меёрам. Агар ҳам хеша як 2-3 ҳазор зиёдтар, худ зарар мебини, акай чизда. Агар айдистат бияд, бияд кор. Мия, мия, чӣ ба намия айдисмон? Мо шуморо қадар чӣ кардем, гапи моро не нагуфтен. Гап нест, ман ба хотири ту, бародарои азиз, 30 сомонӣ рӯзи батл марҳамат кунен. Омад, омад дар батли ма 30 сумуш кардина, бегуно дара 50 суми дровард одамора. Омад, омад батли шинос ака додарӣ 30 сумуш кард, туғри ма. Амирам дониста ма да омад, имина гуфт, медонист, ки мисол ягон кас дига бегуна ай по-любому. Не, ин мебинем, якара мақсад барои каналш, барои пешравиш хеле 5000, 10 000 нигоҳ накесам, медонам, ки ҳамин одам ҳамин времяда ҳамин чиза метавонад. Бале, 30 сум, бародаро, рӯзи батл биёен. Бениҳоят батл сахт мешавад, ман боварӣ дорам. Дар оҷа бо якде шоу сюрприз дигай, ӯро ҳоли ҳеҷ ка намедона, як хел одамо дар дорен, як коро гап чапай. Короче, марҳамат кунед, биёед, тамошо кунед. Ай пеш навикам хабар. Ба нияти ҷанг не, хубиш наё. Ҷанг уҷа, бародар. Ягон номардӣ, ягон кунакзанӣ, ягон лапшапартоӣ, ягон луқмапартоӣ омадан боши, наё, лучше ки ам пишти дар. Бале, иҷа батли серьёзный, иҷа одамои серьёзный, ё мардакои калонанд. Мо мардакои калонем, мо хеле гудакбозӣ, мо даин дар да охрана дорем, даин дар да милиса мондагем. Хеле намешавад, хеле гапу наврӯз ба ҳазур биен, дар центр мешавад, тамошо кунен батла, кайф кунен. Баъди батл Наврӯз як хоҳиш ман дорам, ки даст метен, тамом. Хай, ака, иш чизи наи хитон мешава, ба қуввати дили гурдаи хитон. Ҳабиб, Ҳабиб қадар мезана. Чиза вақт нишон метавара, ман бисёр дӯст додум, ака, воз. Тамом, тамом, гап нестай. Галаш ака, гудак дама ягон бадӣ кард набудем. Рекл да. Драма ман гапаш гуфтам, ки чӣ чӣ фаҳмид, сабаб чӣ буд, хай, хел медони, ака. Ту ҳамин батл ба нияти бридан омадеси? Серьёзно? Ма баъд як гала план нигаҳ дорам. Фаҳмо, зинда бошӣ, Наврӯз, раҳмат, хая бурига ки. Дер дер баромад мекунем, не ки бо баромад накунем ам намешавад. Ирои дер дер баромад карданмон мо кӯшиш мекунем, ҳамун як моҳ, 2 моҳе ки ҳамин канало мондаем, ҳамун чизи нормал мекунем. Аю чем чизе ки як ранг, як цвет ҳар рӯз гӯш мекунем, дар батон мезанам, ҳайгат бикобинем, хуба, бародаро, бовар кунем. Гап нестай, каналта пеш бурдасай? Кайф мекунем. О, канал ма айда, майда. Бидроем, бародаро. Пеш трек партофтум. Як моҳ пеш трек партофтестай. На, хай, уже мо гуфтем, хай, уже ира медонем, нави КМС каналаш. Зинда бошен, рӯзи даҳум батла ждать мекунем. Бамбони. Обод бошен.